Барои бародароне ки муҷаррад ҳастанд, яъне безан ҳастанд, як паёме аз ҷониби Парвардигори оламиён дорам. Хуб гӯш андозед. Ҷавони мусалмон, ҷавониву безанӣ гуфта ба роҳи зино нарав. Сабр дошта бош, чунки подоши сабр ҷаннат аст. Покдоманӣ ихтиёр кун, то Худованд туро ҳамсари покдоман насиб фармояд. Мутаассифона, имрӯзҳо бисёре аз ҷавонон ҷавониву безанӣ гуфта ба зино даст мезананд. Онҳо аз ҷиҳати камбудиҳои зиндагӣ фикр мекунанд, ки ба ин қарибиҳо зан гирифта наметавонанд ва худро тасаллӣ дода мегӯянд, ки баъд тавба карда аз гуноҳ боз мегардам. Паноҳ ба Худованд. Ҷавони мусалмон, агар аз ҷиҳати шароити ногувор ва камбудиҳои зиндагӣ наметавонӣ зан бигирӣ, пас хуб гӯш андоз, ки Худованд барои ту чӣ ваъдае кардааст. Худованд дар сураи Нур мефармояд: أستعيذ بالله، وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Яъне ва касоне ки асбобу имконоти издивоҷ намеёбанд, яъне аз ҷиҳати камбудиҳои зиндагӣ наметавонанд зан бигиранд, бояд покдоманӣ пеша кунанд, то Худованд ононро аз фазли худ бениёз гардонад. صدق الله العظيم. Дар ин оят Худованд барои ҷавонони безане, ки аз ҷиҳати камбудиҳои зиндагӣ наметавонанд зан бигиранд, ваъда кардааст, ки онҳоро бениёз мегардонад. Яъне агар онҳо покдоманӣ ихтиёр карда, ба роҳи зино нараванд, Худованд ба онҳо ҳамсарони покдоман насиб мефармояд ва мушкилоташонро бартараф карда, дар молашон баракат ато мефармояд, ки тавони нону нафақа ва маҳри ҳамсаронашонро дода метавонанд. Пас, эй ҷавони мусалмон, сабр дошта бош ва интизори ваъдаи Худованд бош. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.